Мегӯяд, дуо кунем, биравем, мегӯям, пурсидаашон. Шайх Аҳмад, Шайх Аҳмад ном дорам. И тахминан ба фикр, ки 120, 125 сола, агар хато накунем, тахминан 125 сола аст. Бисёртаи ҳамин шайхи муттақӣ барои ҳамин ҳозир хеле чӣ шидаги, хеле заиф шидаги, барои ҳамин наметавонад. Дар панҷ вақт намоз аҷа иштирок мекард, пиёда мерафт, меомад. Шайхи муттақӣ, тақводор будам. Фаҳмидем, ки будааст. Ҳоҷи Саид, барои ҳамин мардуми Тоҷикистон мегӯяд, ба хотири ҳамин ҳоҷиёи Тоҷикистон мегӯяд, дуо кунем, биравем, мегӯям, пурсидаашон. Иншаллоҳ, бирена биёем, бирена биёем. Ҳоҷи Саид, барои ҳамин мардуми Тоҷикистон мегӯяд, ба хотири ҳамин ҳоҷиёи Тоҷикистон мегӯяд, дуо кунем, биравем, мегӯям, пурсидаашон. Иншаллоҳ, бирена биёем, бирена биёем. Ҳамина гуфтӣ, ҳеҷ пул намегирад. Намегирам, намегирам. Як камера ҳаст, метарсам, метарсам. Мана, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ина, бародарон, шахсе ҳастанд, ки синни солаш хеле калон аст. بسم الله. جوازات است. او فرمانی. Ина, бародарон, ҳама касе Наги ки ира наифтаст.